ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо Савдо ТВ. Ирӯз 11 июли соли 2024 1,000 рубл дар бонки Схата 120 сомонӣ. Ба канали мо Савдо ТВ хушомадед. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бачаҳо. Замин, мошин, хона, квартира, техника, компания, аппарат чизе бошад дар WhatsApp мо сурату маълумотоша рӯй кунед, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. ирӯза видеонабор астай. Opel Astra астай 2 дона. Mercedes-Benz C-класс астай 2 дона. Lada Priora астай, Vaz 2112 астай, Hyundai Elantra астай, Toyota Corolla астай, Daewoo Nexia астай. Дӯстон азиз, Nissan Maxima дорем баҳри шумо ва Opel Astra астай. ба хотири пешрафти канали мо Савдо ТВ дар ҳамин навори мо дӯстон ҳама каса лайкҳои бепула бизанен ва дар канали мо подписатсия кунен. аз наворои баъдан бохабар мешен. эълона мо сар мекунем бачаҳои азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, бор ба бисморо ба Тоҷикистон ҳаракат мекунад. касоне ки бор дорен, марама тезтар роӣ кунен, успед када акамон ҳаракат ба Тоҷикистон калестед. тамоми WhatsApp ки мондагиам рақамҳои WhatsApp шаҳриёрай дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. ана зан мард синну сол умуман фарқ надора. одами боваринокай марҳамат кунед, бинависен дар мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки соли баромад 1998 сол. Astra Caravan шаҳри Хуҷанда қарор дорад. сезони каравана буд, ба ҳам хотир караван Astra мондем. 65000 сомон нархаш, боз муомила ҳам дора. краскаш тозаакай, свети фасон, дискошам мақсад хушроак, балоно средни. гази бензин, мотораш 1.6, коробкаш механикай. хулас барои маълумоти пурра гирифтан рақамҳои ахираш 0101 дастӣ кор мекунад. мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. якум дастай, задагӣ нестай. техас мотор то 2025 дорад. масъалаи кондитсионераш ях, балонако боша 70%. хулас мегӯяд ягон кор надорад. рули опс, шумка кардагӣ. фақат мегирен ҳай мекунен. маълумоти пурра занг бизаненда бигирен. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia астае ки беҳад мақсад ҳастае шахсиятое ки ба хотири Nexi тамошо мекунанд навори моро, ба ҳам хотир мондемша. солаш 1995 сол. Nexi Daewoo айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошин нахаду гаштесай. нархша мега 20000 сомонӣ бо савдои хубам дора. сӯзишвориш бензин плюс газ, объем мотор 1.6, коробкаш механика. ҳамин ҳолати хуби техникӣ. барои тамос рақамҳои 4229 дастӣ кор мекунад. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки Daewoo Nexi хоҳиш карден, мошинма мефурӯшам. мотор коробка зверай, хадавоишам зурай. то ҷое ки соҳиби ҳамин Nexi қайд кард, ягон ҷо варид кардагӣ нестай, кафидагӣ ҳам надора мега. кондитсионераш мотораш нестай. хулас ака масъалаи кондитсионершам моторашам хеле хулас кор намекунад. мега маълумоти пурраш зангарем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima ҳастае ки соли баромад 2005 сол. айни ҳол дар шаҳри Душанбе 38000 сомонӣ, краскаи сафед. Maxima Nissan солҳои 2005 дӯстон. объем мотораш 3, коробкаш механика. WhatsAppшон 4848 ахираш. Максимаи тоза мега краскаи нав кардагӣ. масъалаи мотор коробка, рулевой кондитсионер 100%. плюс гази евро 4 доштааст. ҳуҷҷат то моҳи октябр ҳастае.
варианти алиши ҳам доштааст. Ягон мошини боша мега коробкаш автоматика боша алишам мекунем. Хел ба нарх 38000 сомонӣ тоҷикӣ. Маълумоти пурра бародари азиз, рақамҳои WhatsApp-шон 4848 нависонен ёки занг занен, маълумотша бигирен. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Hyundai Elantra аст ки соли баромад 2017 сол. Компанияи Олуча ҳамун ҷай хулас шаҳри Душанбе 65000 сомон нарх. Бензини газ мотораш 2 автоматика будааст. дар рақамҳои 7000 кор мекунад таксида. рақамҳои 6666 WhatsApp. утилизатсия кардагӣ, документи солона дора, балоно 80%, коробка мотор ходовой мега 100% ҳай. мотораш 2 автоматика 65 та бо савдои хубам дора. бачаҳко лайкора занен дар канали мо Саудо ТВ ба хотири пешрафти канал. хулас меҳнатҳоро қадр кунен. лайкҳои шумо сабаби навори мо паҳн мешавад иншоалло. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз приора астае ки Lada Priora. ҳастаи нафарое ки ба хотири приора моро тамошо мекунам. хай боша дар комментария қайд карда монен. мақсад чӣ хеле гума ки шумораи тамошобинои приора зиёд боша бо навориш мекунем иншоалло. 2010 сол дар Душанбе 29000 сум нархаш. бензини газ сӯзишориш. моториш 1.6 механика ҳастае. краскаи сафед. рақамо барои тамос 7611 ахираш. ассалому алайкум бародари азиз, мега касоне ки приорахар ҳастен мошинчаам тоза ҳай, беҳад мошинчаи хубай мега, камтар муомила ҳам мекунем ша мега. касоне ки харидори конкретни ҳастен ҳамун нафаро занг бизанед. рақамҳои 7611 рақамҳои хидмат гуфта соҳиби ҳами приора қайд кардаги ҳастед дӯстони азиз. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. 12 дона мошина дӯстон. Toyota Corolla ҳастае ки соли баромад 2007 сол. ростӣ барои шумо шида мо навор мекунем. хулас мошинои мақсад мемонем ки арзанда ба нархошон боша ва ҳамун шароитҳои шуморо нигоҳ мекунем. ҳеҷ вақт ҳамун миллионеро канали моро тамошо намекунанд. хулас шуморо мақсад фикр дорам мекунем, шумо ҳам фикри моро бикунед. 65000 сомонӣ Toyota Corolla. ана ҳамин морда. лайкора занед, подписатсия кунед, навора тамошо кунед. бензини холияи моториш 1.6 коробкаш автоматика. WhatsApp-шон 5151 да занг мезанед, аз ҳола аҳволи Corolla хабардор мешавед. автоматикаи 1.6. мошинча беҳтарини бадай мега. кондитсионер дорад, обогрев сидения дорад. хулас дорад, кор мекунад. ина ҳами краска, ина балоно, ина диска. маълумоти пурра занг занед. ва касоне ки аз канали ҳамин навори ирӯзаи мо ягон мошина ёфтед, ноумед нашед, навори баъдина тамошо кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes C-Class Benz 2000 солаш, мордои фасон. айни ҳол дар исфара қарор дорад. 55 та мегам бо савдои хуб мекунад. гази бензин моториш 1.8 будастае, коробкаш механика. рақамҳои 6404 дастӣ. мошинча ҳолати хуби техникӣ, состоянии соза қарор дорад. ҳамаш қонуну қоида кардагӣ. документош то июни 2025 ҳастае. хулас 11 моҳ документ дорад. утилизатсия кардагӣ. техосмотр дорад. хоб болои лабавои мега камтар трешина дора. ана ҳамиқа мақсад дефект минус дора мошинча. боз худотон маълумоти пурраша занг бизанен. ҳамин рақамҳои 6404 да маълумоти пурраша дӯстон бигирен. ягона камбуди трешина доштааст. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. бачаҳое ки сидан хоҳиш карден, бо sidani автоматика. ана ин мошина фақат бачаҳо бетариф да, мардак бори бетариф фақат Саудо ТВ каналда тамошо мекунед. Opel Astra дар кузови сидан, солиш 1995, солҳои кӯҳна нест. шаҳри Душанбе
29000 сум боз нархш. Бензини газ, моторш 1.6 коробкаш автоматика. Просто машин зури бад галтид, успетка бигирен рақамой 54 15 занг бзанед. ҳолати хуби техникӣ, беҳтарин ҳолат дар қарор дорад. Моторш инжектор, коробкаш автоматика, плюс газ, бензин, гази евро 4. Системаи музикаш просто зури бадай. Созай хулас, сентр замок, 4 балон навай, люкам дорад, документош тамом шудагиай. Хулас, маълумоти пираша занг зада дӯстон бигиринша. Мегзарем ба наҳм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2112. нафарои ки 2112 хоҳиш карден ва бисёри бачаҳо 2115 ва 21099 ҳам гуфтанд. Аку шастасани созша наёфтем, ҳамеша мо интихоб кардем бариш. Мо солиш 2003 душанбе да мега ҳаз айни ҳол қарор дорад. 18000 сомонӣ нархаш. Ана ҳамин мошин кузуфи хечибека. Бензини холӣ, моторш 1.6 коробкаш механика, маълумоти пураша, рақамҳои 64 WhatsApp дорад, занг занед. Дар ҳолати хубай мега. Айни ҳол мода сум дар корай, хечибек 2112 ВАЗ. Ина марамат занг зада бигиренша. Алиш намешава, муомила боз камтар дорад дӯстон. Мегзарем ба даҳм мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки соли баромад 2002 сол дар шаҳри Душанбе, 63000 сомонӣ, номеро транзит, бензини газ, инами морда, моторш 1.6 коробкаш механика, рақамҳои 0770 дастӣ. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, нахаду без камбудӣ, моторш 1.6 инжектор, кондитсионер дорад, ях кор мекунад, краска тоза, номеро транзит, маълумоти пурра, рақамҳои 0770. занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. ҳамин наворо маъқул боша, дар комментария нависен ки Саудо ТВ ба пеш наворо маъқул шид. ва дӯстон, чизе барои фурӯши реклама дар шумо ҳам бошад, дар аввал ё ки дар охири навор рақамҳои WhatsApp имои мо мондагиай, метавонед рӯиш кунем. мо худо хоҳад рекламаи фасонаш мекунем, фурӯшта мегузорем иншоалло. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки Ашка меганшам. Ашка Караван. соли баромад 2009 сол. Дар Панҷакент қарор дорад, 65000 сомонӣ, дизелай, моторш 1.7 механика, дизелия. Хулас, занг бизанем, маълумоти пураша, рақамҳои 6181 WhatsApp дорад, бигиренша. ҳолати хуби техникида қарор дорад, савдо мешавад, 65 боз муомилаи хубам мекунем. Меган соҳиби ҳами Astra H. Дискои фасон, краска тоза, баллонои средни, маълумоти пурра, рақамҳои WhatsApp да метавонед зангават карда бигирен дӯстон. алиш мешава намешава нагуфтан. хулас, хел ба нарх 65000 боз муомила ҳам дорад. касоне да маъқул шида боша, агар метавонед муроҷиат карда бигиренша. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz кузов 211. солиш 2002. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, моторш 2.7 дизелӣ, коробкаш автомат, нархаш 55000 сомонӣ. ин ҳами ҳолат хулас савдо мешавад. 7790 рақамошон. ҳолати хуби техникӣ, камбуд надора. ҳуҷҷато то 17.07.2024 ҳастае. ирӯз хулас 11 боша, агар 6 рӯз дига ҳуҷҷат дорад. дӯстон азиз, маълумоти пураша зангават карда бигирен. Benz V211 кузов 55 та савдои хуб мекунанша. дӯстон, навори Саудо ТВ ирӯзаш худо хоҳад тамом шид. касоне ки чӣ молу маҳсулот дорем барои фурӯши реклама кардан, дар WhatsApp-и мо ҳамиҷа мондагем. рақамҳои 931 07 99 97 рӯй кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. навори пагоҳина худо хоҳад навори хонаҳо мешава. касоне ки ҳамин навора нагзаронда то охир тамошо кард, дар комментария нависен ки мо Саудо ТВ навора то охир тамошо кардем.
агар шумораи тамошобинои мақсад бошад то охир тамошокунандо, мо навора дар чӣ буд дароз мекунем. Баҳри шумо хулас лайкҳоро занед. Боқӣ дар амони худо. Хай дӯстон.